салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Азизбек Ҷуреев, ки бо суруду клипҳои ҳаҷвӣ дар дили мухлисонаш ҷо шудааст, пешкаши шумо мегардонам. То охир тамошо кунед, дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед, ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро пешкаши шумо гардонам. Азизбек Ҷуреев, сарояндаи машҳури тоҷик, 19 декабри соли 1994 дар шаҳри Қурғонтепа, бохтари ҳозира, чашм ба олами ҳастӣ кушода ва дар он ҷо ба воя расидааст. Азизбек мактаби миёнаи рақами 9 шаҳри Қурғонтепаро хатм карда, баъд аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳи бо номи Носири Хусрав, ки номи пешинааш Инияз буд, дохил шуда бо сари баланд хатм кардааст ва соҳиби сертификат аз забони русиву англисӣ гардидааст. Азизбек Ҷуреев баъд аз хатми донишгоҳ соли 2011 ба Москва ҳамчун муҳоҷир сафар карда, 2 соли ҳаёташро он ҷо гузаронидааст. баъди омадан аз Русия соли 2013 оиладор шудааст ва айни ҳол соҳиби духтарча ва писарчаи дусрӯяк аст. сароянда шудани Азизбек бо хоҳиши хонавода ва бо дастгирии бародараш буд ва то ҳол бародараш ӯро сарпарастӣ мекунад. Азизбек аввалин бор дар студияи Баҳодур Ҷуреев суруд сабт кардааст ва барои суруди хондааш бародараш ба ӯ маблағ медод. ба гузашти вақт ин касб ба Азизбек писанд омада ва бо сароидани суруди ҳаҷвии «Зангирум» бо ҳамроҳи Фараҳноз машҳуриятро ба даст овардааст. суруду клипҳои Азизбек зиёда аз миллионҳо просмотр мегирад. бисёри клипҳояшро бо ҳамроҳии Баҳодур Ҷуреев, Шаҳло Давлатова, Лилия, Шукрона, Маша ва ҳатто бо писари худаш ҳам клипе сабт кардааст. даромади асосии сароянда аз иштирок дар тӯю маъракаҳо аст. ҳама суруду клипҳои Азизбек дар ютуб канали шахсии худаш пешкаши мухлисонаш карда мешавад, ки зиёда аз 224 000 обуначӣ дорад. дӯстони азиз, ин буд кӯтоҳакак маълумоте дар бораи сарояндаи машҳури тоҷик Азизбек Ҷуреев. боварӣ дорам як каме ҳам бошад маълумоте пешкаши шумо кардам. ҳатман дар канали мо обуна шавед, дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед.